Паланг! Эй, ту паланг! Лабай! Ҳа! Боби, диди яра чӣ хел одӣ кидасия? Диди Боби ҷон мурғора? Чӣ? Кайф кидасия. Кайф кидасия? Не, ту он мурғоро насмерт кардӣ. Чӣ? Ту ақли мурғорам дору зада будӣ. Охи, ҳамун доруи оваки ку? Барои кайк кунаву инам ҷондоруко оғло дузидум? Ҳа, ба чӯ мурғо мурдиян? Охи, мурғодам дилам сӯхт, кам-кам доруи хеле нулошону воз кардам, дар қиртукошон кам-кам ки дору рехтум, ки кирмои дурушонам бумра. Ҳа? Ай, ту паланге, ай ҳамун доруи зидагӣ як пиёлак хитам намехӯрӣ, ки кирми дуруни калат бумра. Қочуа? Ту куштӣ мурғоро, ҳамаро насмерт кардӣ. Чӣ хеле насмерт? Куштишону мурдиян. Мурғ нест. Во! Тамом! Ҳоли ё мурдагия? Ҳа! Ва ё кайф накардесия? Ту паланг, ин кайфи ту, а? Чуа? Ин на ақл дорӣ, на тмиз, говори мегардӣ. Ту кай ақл ёд мегирӣ? Охи, чӣ кор кунам, ки ақл ёд гирам? И ақл, ақл я моҳияй, фаҳмидӣ? Ақл моҳияю дониш баҳр. Фаҳмидӣ? Ин моҳӣ бояд дар дуруни баҳр боша, ки намура. Иҷи мада моҳӣ намереса? Ҳа. Мурғоро восстановить кунам дар кор. Ту акам бурои ҳамин мурғо моро ҷанг мекунӣ? Не, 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 ман ҷанг мекунам, ту намезанам та. Ман ҳечи намегум ту не ки, агар кампири Муҳаммад бифаҳма, утилизатсия мекунад, ту фаҳмидӣ? Канализатсия? Ту худат канализатсияӣ. Утилизатсия мекунад та. Хай, чӣ кор кунем? Як коре кардан дар кор, ки дарро пул биёвем, ҳамин мурғ бихарем, биёрем, монем, кампир нафаҳма. Чит! Мерам арову мекашум. Кори осон хел кардӣ, чӣ? Ӯ аровакаша туро ход медодиян. Россия бирам. Ҳоли мурғ харидан дар кора ҳозир. Ҳоли, ҳоли ягон кор кунем, пул биёвем. Охи. Эй, бача. Ту дасту чӣ кор меӣ? Биё ту моҳи қаб шав. Ба ман метавонам қибида? Ман туро ёд метавам. Меша, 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 меша. Буш рафтем, ман худ моҳи қабиро ёд метавам. Рафтем, рафтем моҳи. Моҳиро меқапам, иҷи дар ҷош мемонам. Вақти ҷош дар баҳр мепартам ша. Э, бобиҷон. Лабай. Момамо хай бугӯ. Момата хай бугӯ, бо як хеле бифаҳмон шу, ки тарафи оғло нарава, мурғои мурдагиро набина. Фаҳмидӣ? Хай, ба чӣ бигем ша? Фикр кун, фикр кун, боби, чӣ бигем? Бугӯ, ки мома, ман худам оғлоро руфтам, ту саргардон нашав, тарафи оғло нара. Бобим тапкор кард. Боби? Э, Боби! Ва! Э, бача. И Боби ман. Кидат кард чӣ билое? Э, Боби. Бо хиёлам ки рафтӣ, Боби, э? Ба қабита. Ин че, Бобиҷон? Ира вақти ҷанг рафта будӣ? Че? Ту издевайся кардасӣ? Не. Хел ки боша, сдавайся. Рафт. Ҳай вой, ту паланге, ту паланг. Ҳамин ақл савзӣ мешид. Ака корро ту паланг карду, ман дар бало мондум. Доруро мо оварда будум. Вой, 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 вой. Е, ту паланг. Охи, ба мома ту чӣ гуфтӣ? Чӣ гуфтам? Муҳаммад чӣ гуфт? Я чӣ бугӯ? Охи гуфтум ки момунҷон оғлоро мо руфтум, боам тапа кард. Гуфтум як чашмош хандиду бо форича. Ҳо форича. Бо гуфтум ки оғлоро гуфтум ман дору зидигим бурои кайка канава исусу дору доруи смертельный. Бо яке надорое ки момунҷон ки бо ишез шуви. Ту палангҷон о ин ҳами калам кор мекардай ку қандатизан ту паланг. Анаку рафтем ҳаракат кунем биёвем биёрем. Ҳунарро ёд гирифтан охи марда ки ҳунар надошт боши ҷода ба кор намере. Вой ҷавалиҷоная вай дадараки азизи ман чӣ ҳол дорӣ? Нағзӣ? Нағзӣ, дурустӣ. Саломат. Раҳмат. Худат вақт дорӣ? Вақт дорам. Ихел ки боша рафтем. Рафтем. Иҷи биё, иҷи биё, иҷи биё. Ман ҳамин тӯпланг мегӯм як ҳунар ёд бутум. Тӯпланг як ҳунар ёд бутум ки ин худат бори ҷаҳон бишносиша. Туро ҷаҳон мешиноса охи. Бале. Марҳамат себи арзон, марҳамат бача, ҳаракат ки. Ассалому алайкум. Чанд сомон? И 7 сомон ака. Иш 7 сомон. Вай 4 сом. Ака! Лабай, лабай. Банана напурсиди ку ака? Закор нест. Лимон чӣ? Нархош напурсиди? Сев. Сев 5 кило жда, барои худат 3 кило жда метиҳем та. 3 кило да? Ҳо. Биё. Биё. Шид тамом. Хушрӯ хушрӯ боши бигӣ? Э хушрӯ э? О бо кирминиҳо шунидӣ? Кирминӣ нест, севи хушрӯ. Ина ма. Раҳмат. Э пулшо наметӣ ту? Ту килош чанди фурӯхтеси бидӣ? 5 кило жда буд, барои худ 3 кило 10 гуфтум. Ҳам хеле фурӯхтан ки бо пула мегирад. И во чӣ бидагине? Як марда 40 ҳунар камай. Не ки ин тӯпаланг як ҳунарам надорад. Фаҳмидӣ тӯпаланг? Вуй? Бо ин чия? Ин сев. Вой, аз куҷо гирифтӣ ту ира? Е он сев фурӯш дод. Охе пул надоштӣ. Ту ин ҳай бояд тӯпаланг нигоҳ ки ягон беманагӣ накарда. Намегирам, намегирам. Худаш дод охи. Чӣ? Хай додам гирифтӣ. Вой, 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 вой. Вой, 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 вой. Ассалому алайкум. Э. Бачаҷон. Бой. Ҳамин сева. Ассалому алайкум боби. Чӣ мегӯ? Бо ин наверо, эй наверо мурдай ғаметия. Ин сева тӯпланг ай худат гирифт. Ҳо, ҳо, охи боби. Вой, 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 бахшиши зиёд. Ӯ тӯпланги ма паҳлавонай, бузбалай, гапзанай, тарсонда метона. Мерасаша. Лекин вай пул надора. Ягон та назадакта. Не. Назада боша бахайр. Бахшиши зиёд бигисета. Хайрият назадайта. Агар мезадак фел мумкин аст дури лаптоп мегирифтем. Майлаш рафтем биё. Як ҷои зуре ҳастай ки акири ҷовалӣ ту моҳиро нағз мебинӣ? Ман моҳиро нағз намебинам. Хай ту моҳиро бирёншо мумкин нағз набинӣ, вале агар шашлик кунем ку вой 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 ҳамқа мехӯрӣ ки ту бисёртар чиро нағз мебинӣ? Калапочара. Э моҳи моҳи калапоча надора. Моҳи? Моҳи калапоча надора? Ҷавалӣ гуфтеса мо моҳиро калапочашу мехӯрме. Мо қатиро ҷавалиҷон мерем я мангалка меёрем. Мангалка? Мангалка, шашлик пизак. Шашлик пизак бигӯем охи? Шашлик пизак. Ала. Моҳи якуми қипидиги туро шашлик мекунем. Шашлик мекунем. Ҷавалиҷон мехӯра. Шит, ин ҳамиҷо дора? Ҳама ҷошни моҳи. Кули моҳи. Баха, баха бинем ҷи монда. Ана кур ҷавалиҷон. Миёну дар мекунӣ ки палто пӯшидӣ. Хунук мехӯра. Рост мегӣ. Мардак бояд миён дошта боша, мардак. Бояд миён дошта боша. Мардаки миён надора ку бемиён мегӯянд. Бемиён. Боби мара нафаҳмон. И моҳи дри миён медаромад боши ё худам дри об бударом моҳиро дар дри бударорам. Мехти намегирам ма. Худам медаром. Э не охнакай. боби мешид як блокида боби ма овду медровардам. Неки ҳамира мепартом. Хай ягон моҳи беақл мезиригист охи. Моҳи зиндагӣ ай ма фикрм моҳи зад моҳи зад. Овоз ай киҷо? Тупаланг! Э, тупаланг! Лабай, лабай! Илтимос! Ман се хоҳишта иҷро мекунам. Мара дар об парто ки ман бе об наметавонам. Чӣ хел ман туро дар об мепартом? Ман мурда мурда туро қипидам. Мо бобим чӣ ҷо метам? Мо бояд туро бубарем буфурӯшем. Тупаланг! Ман моҳии тиллоиюм. Моҳии тилло? Чӣ кор мекунӣ ту? Ман хоҳиши одаморо иҷро мекунам. Ман ҳамин як хоҳиш меҷро ки бас. Ду хоҳиши дигар чӣ? Ду хоҳиши дигарш ай худат ман як тас бас. Ман дидам як катеску детиҷи шукутур нокида пайдо ку. Майлаш. Хоҳиши шумо иҷро мешавад. Куҷо бурам, куҷо да? Аллакай хоҳиши шумо иҷро шид. Кани охи ку куҷо бурам? Шумо бояд ки кӯчаи Ёвони кӯҳна, хонаи 1126 дар ҳамсоягии Зафари Красавчик. Шид, раҳмат, раҳмат. Ду хоҳиши дигар дар кор нест моҳи тилло. Ай худат, ду хоҳиш. Раҳмат, раҳмат. Бепарво озод, ин хеле ҷоҳо дар коре барои истироҳат. Ба моҳӣ одам ду фоидаи бисёр дорад. Моҳӣ бихӯрӣ 40 рӯз гуноҳот мерезад. Моҳӣ бихӯрӣ гуноҳот мерезад дар ҳақиқат. Бояд моҳиро бад набин. Ту паланг? Бобири ҷавалӣ ҷо шиден охи? Охи барвақттар намегирӣ биёри боби ме. Ту шишти? Моҳӣ биқаб гуфтам ина. Моҳӣ биқаб. Ина сатил овардем. Ай моҳиҳои қипидагӣ дар 5-6 таш мебарем, шашлик кардан мегирем. Мангалка овардем? Овардем, алов кардем, мангалка алов тиёр айрем ита. 5-6 моҳиро мо мебарем дар онҷо шашлик кардан мегирем. Моҳиҳои қипидагӣ андохтанги. Ҳамин ки пур шид, давида карда даҳан дари парк мебарем, Хурамҷону метем савдо кардан мегирад. Бо меёрам ҳамин ки сатил пур шид, мо мебарем пеши Хурамҷон. Ана Хурамҷон моҳиёро фурӯхтан мегирад, пулши додан мегирем уна. Ина ҳам проблема ҳал шудан мегирад. Ман ина боби. Ба ба чӣ мебарам он моҳиёро? Биё тезтар барем ман шикоторо бикунам, пулшо бигирам, барем мар бихарем хона бибарем. Бо моман проблема накунам хи. Ту кор ёфтӣ? Ҳо хи. Ва куҷо да? Боби, инами нав шумо рафтем, ман як моҳӣ қапидам. Моҳи тилло буда. Гуфта ки тупалангҷон, тупалангҷон, мара сарте, ман се хоҳиш иҷро мекунам. Э, ман гуфтам се хоҳиш дар кор нест. Ман як хоҳиш иҷро кун бисай. Ман гуфт бугу. Гуфтам ман як катежи детиҷа шукутур нокида пайдо ку. Ба адреси гуфт Ёвони кӯна, хони ҳазору ким чанд, ҳамсояи Зафари Красавчик. Ҳо хай Ёвони кӯна, ҳамсояи Зафари Красавчик мегӯям меоем кохи. Биё бурем тезтар шукутур кунем бобиҷон, пулшо бигирем бурем мирғ бихарем. Ҳаҷавалиҷон. Лабай. Ҳамин тупаланг афсона гуфтесу боша? Афсона гуфтасай. Моҳии тилло мегӣ? Ту бикарда моҳии тилло. Е, ту ақл ҷо шудай? Мегӣ моҳии ҳамон хонаро сохтай? Пайдо кардай? Адреси дод ку охи. Хай майлаш, илака. Ту меравӣ, ҳамон хонаро шакатур мекунӣ, ҳа? Не ки ба пулша ай ки бегирӣ? Ана ки чӣ кор мекунӣ? Ин проблеми шуморо ман ҳал мекунам. Чӣ хелӣ? Ҳамин хонаро мадатен. Чуваку? Пули шукутурро ма метем.